дар толори гимназияи рақами 1 шаҳри Хуҷанд маросими қадршиносии ғолибони олимпиадаи фаннии хонандагон баргузор гардид. Фирӯза Нуруллозода, муовини раиси шаҳри Хуҷанд, ғолибони даври шаҳрии олимпиадаро аз номи иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳр Фирдавс Шарифзода муборакбод намуда, аз ҷумла таъкид дошт ки таваҷҷӯҳ ва ғамхориҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон нисбат ба мактабу маориф, илму маърифат, таълиму тарбия ба ҳамагон мисли офтоб равшан аст, зеро илму маориф омили асосии саодати миллат ва бақои ҷовидонагии халқу давлат аст. иттилоъ дода шуд ки тибқи фармоиши шӯъбаи маорифи шаҳр, олимпиадаи фаннии хонандагон аз фанҳои таълимӣ дар ду марҳила дорӣ гардид. Марҳилаи якум дар муассисаи таҳсилоти миёнии умумии рақами 23 ва марҳилаи дуюм дар гимназияи рақами 24 натиҷагирӣ шуд. Дар олимпиада байни синфҳои 5 ва 11 аз фанҳои таълимӣ 22146 нафар, аз он ҷумла 13548 нафар духтарон иштирок намуда, донишу истеъдоди худро санҷиданд. шартҳои олимпиада аз корҳои хаттӣ, ҳалли масъалаҳои тестӣ ва ғайраҳо иборат буданд ва толибилмон донишу истеъдоди худро аз рӯи 13 фанҳои таълимӣ тибқи низомномаи олимпиада санҷиданд. ҳамин тавр 446 нафар хонандагон сазовори ҷойҳои ифтихорӣ гардиданд ки аз миёни онҳо беш аз 80 нафарашон ба даври вилоятӣ роҳхат гирифтанд. ҷоиз ба зикр аст ки ҳайати якамон аз ҳисоби устодони омӯзгорони соҳибтаҷрибаи муассисаҳои таълимии шаҳри Хуҷанд ташкил гардида ба донишу истеъдоди толибилмон баҳои арзанда ва воқеӣ дода беҳтаринҳоро муайян намуданд. сипас аз тарафи Фирӯза Нуруллозода, муовини раиси шаҳри Хуҷанд ва Муҳайё Акмалхоҷаева, мудири шӯъбаи маорифи шаҳр, дар вазъияти тантанавӣ ба ғолибони даври шаҳрии олимпиада диплом ва сипосномаҳои шӯъбаи маорифро тақдим намуданд. интизор меравад ки моҳи январи соли 2021 дар олимпиадаи вилоятии Наврасон ғолибони даври дуюми шаҳрӣ, яъне 80 нафар аз шумори ғолибон иштирок хоҳанд намуд.